Салому алейкум, ширкати Мегафон Тоҷикистон, шукрона бону, гӯш мекунам. Муштарӣ аз шумо барои хонадоршавӣ розигиятонро мепурсад. Муштарии муҳтарам, суратҳисобатон барои тӯй кардан кифоя нест. Лутфан ба Русия рафта суратҳисобатонро пур кунад. Дар торикӣ сигарет мекашидам, дидам ки дар камерам ҷин омад. Гуфтам бисмиллоҳи раҳмони раҳим, нарафт. Бояд ба таҷвид бихонам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтам. Гуфт агар сураи Бақарарам бихонӣ, гуфт ман намерам, ман падарат ҳастам, падарат пудариё траме. Агар хохи видео тест зброи, видеора лайк шапак кунит тон. Boogie digga, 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 boogie digga, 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 boogie boogie digga, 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 digga. Дӯстон, агар шумо аз Москва ё ин ки Московский область сарҳади Қазоқистонро гузаштан мехоҳед, ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шуморо аз дари хона гирифта ба Қазоқистон бурда меоранд. Бародармон акай Муҳаммад Раҷаб тӯли 7 сол мешавад, ки дар ин соҳа кор мекунад. Мошинҳояшон замонавӣ, комфорт. Боз агар аз номи канали мо Ҳазл Шоу гап занед, акай Муҳаммад Раҷаб ба шумо 500 рубл скидка мекунад ва шумо метавонед дар ин пулҳо як обедчаи чиста тоҷикӣ кунед. Рақамҳояшон дар рӯи экран ва дар таги видео. Э, брачка, тезима ҷо бурдестай? Я банчаша хона бидурор. Ҷума, чӣ хеле? Энҷи хуби куҷо рафтестай? Бирам нон гирам. Гӯш кун, магазини Некрӯз бидуро, нонои свежий овардагиян. Ай номи ма гавзан, нонои баҷоиб мета. Магазини Некрӯз аёдат набуро. Нон ҳастай, брат? Ова. Ду та нон те чанде? Ду сими чор сим. Инамам. Хуш омадед. Ай номи ма гавзан, нонои баҷоиб мета. Салому алайкум. Ва алайкум салом, сози брат, марҳама. Ай номи акай Ҷума омадагиам. Чӣ дар корайта, брат? Нон доре, на нон? Нон ҳаста, ё чанд? Баги ака 4 та нон баги. Чанд симия? Донаш 5 сим, обши 20 сим. Чӣ қимати ба? Нонои баҷоиям. Чӣ ба хунук, ай? Ҳавора дидагӣ то хонара мерай гарм мешавад. Пакет тимта? Не, не, дар кор нест, сумкаи дастрас теҷи да мезанамаш. Чӣ да ама? Сума наметӣ? Бахшиш ака. Рӯи сафед. Хиёл май. Номи акай Ҷума. Чӣ хел аст? Салом алейкум. О, ва алейкум салом. Чӣ кардӣ, брат? Брат, коро хубам ана. Промокоди ма қад чанд кас омад? Промокоди худат қасина нигоҳ кун, ровно 7 кас запис кардагиам. Ина ёш 1 2 3 ай хитан ҷура. Гап нест. நம்மள தயிர் மிளகு தொண்டாட்டம் தொண்டாட்டம் நம்மள தயிர் மிளகு தொண்டா. Духтаро хондагӣ уже ақлшон дар ҳамаи чӣ мераса. Ӯ хондагия, ӯ медонад, ки ҳама намуд урфу одат, тарбия, маданият бояд дар киҷо чӣ хел гап занӣ медонад. А ӯ нахондагӣ чӣ бояд хаб кунад беста? Нахондагӣ бисёр чизоро намефаҳма. Барои чӣ ҷудо мешаванд? Барои ки ақлш намегирад. Что ма куштед? Ой, боже мой, ма куштед шумо, куштед, куштед шумо. Инстаграмда медаромдаги духтаро худо инсоф диҳаду иқиди кунои калон калонашона нишон натиҳанд. Бачаҳои безовта када асбобашон мехезад сони ҳе берӯҳо. Ина дӯстои азиз, акай Бахтиёрам хушбахтона дирӯз ҳамин дафтарчаи ронандагирам гирифтанд. Муборак шумо бошад. Ин имрӯз навра акай Бахтиёр ба шаҳри Ваҳдат сафар дорем. Ана хеле хон неки, хеле хон. Чанд бора имтиҳоно ғалтиди, боне ки бо сарбаландона супорид. Яъне ки парраваша додам. Ман ташаккур мекунам ба кормандони бедия, ки ин қадар суоло ман намекардам ё ба дафъиоти ман кардам намепурсидам ҳуҷҷата. Ман акнун худам ман мекунам, дар расо мегӯям ҳуҷҷати ман пурсид. Мо дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Зинда бошед. Ина ҳам муборак шавад. Тез айнак ҳамеша эҳтиёт бош, ки тараф тараф нигоҳ кун. Як сигнал то ки вақти. Молодец. Я бор дигар. Як сигнал то ки. Сигнал те? Хушомадӣ, хушомадӣ ака, боварӣ надоштем ки дамо меҳмон мешавед. Ягон ҷои безебиш нест, ягон ҷои безебиш. Ҳама хеле гузашта истабудам, гуфтум будурам хабартон бигирам. Ака, худда як савол дорам, мумкин боша савола тиём. Ҳами худда ака я одами ба обрӯ, я одами миллионер, ҳами сири бизнес, сири миллионер шидан дар чи ака? Ягон сириш боша, мақсад модам бугӯ ака. Сири миллионер шиданам мехоҳӣ фаҳмӣ, а? Бирор варақ ручката дар корат мешавад. Биги занак навис, навис занак. Нависе дар кортон мешавад. Ман бизнеса як дона себ сар кардагӣ. Як дона себ. Чӣ хел ака як дона себ? Як дона себа харидам. Як дона себа харидам. Як сум буд, ду сум фурӯхтум, дуюм себа харидам. Дута себ. Дута себа фурӯхтум, чорта себ харидам. Ба худат ака бизнеси себам хел миллионер шудӣ. Инами 8 дона себа фурӯхтум, як тағаи миллионер доштам. Ҳамон мурда, ҳама меросиш дама монд. Тамом. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки, мы купим себе шмот. Салом алайкум, тамошобинони азизу гироми қадр. Ба мо хабар доданд, ки Ҳабиб Нурмагомедов дар асл тоҷик будааст. Бале, тоҷик будааст. Марҳамат, навор дар рӯи экран. Сағира, биги дега. Тоҷик? Ҳабиб тоҷикай? Бля, не верится. И чӣ шуд, ман нафаҳмидиам. Али овози ҳама тоҷик, Ҳабиб тоҷик, Конор Макгрегор тоҷик, ҳама тоҷик. Бо кӣ мондай тоҷик ношуда? Роналдо ҳам тоҷик будааст. Марҳамат. Да, я таджик. Ишқи бинавшаӣ? Ман бинавша галзам. Бинавшаҷон, оча чагон руча ма рута ҳафт қават битона мегом гӯш кумана. Ма оча гом нем тир кардагӣ. Поли кугавоша мегом. Эқа мегом, мегом наку фаҳмидем ки дорӣ, ҳама гоида метома. Оха ма дига мегом, оли гӯш кумара илтимос. Ма оча шагом айрон ку банги шидагӣ инҷа ғалдагим. Ма очая барбар шагом ку, оча миёрам пеш керима да меғалта. Некем ку, оча шагом бунавшаҷон, касе тра сухан метаку ма дада. Али ту бориношка ти гап намезанам, фаҳмидӣ? Гӯш ку бунавшаҷон, очи шагом духча мара би, мара ту стрелка бза ку, ма куни. Мада на стрелка дар корай, на худу дар кори, чӣ хел фаҳмидӣ? Оча кулли шавохом, оча бара, ту мара намефаҳмидин то. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилен подарка да дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум бакала. Адреналин дамази сарам баробари задани бигма.